таронаи табрикотӣ бо хоҳиши як подписчики ғариб ба модари нозанинаш. Модарҷон, ҷон модар, саломи гармамро нисоратон мекунам аз мулки ғарибӣ, аз духтари ғарибат. медонед модарҷон, имрӯз бароям чӣ гуна рӯз аст? имрӯз бароям беҳтарин рӯз аст, чун худованд беҳтарин фариштаро дар ин рӯз бароям офарид, то ки модари ман бошад. ана ҳамин фаришта шумоед, модарҷон, зеботарин фариштаи осмонии ман. худованд шуморо офарид то модари ман бошед. ман ба худ ифтихор мекунам ки ба мисли шумо чунин модар дорам, нозанину беҳамто, ғамхору меҳрубон, маҳину нафис. мегӯянд ки дуои шахси ғариб зуд мустаҷоб мегардад ва мани духтари ғарибатон дар ин рӯзи мавлудатон аз худованди мутаол дуо мекунам. худои поки ман бишнав танини илтиҷоямро. барои иззати модар иҷобат кун дуоямро. нагир аз ман умедамро, нагир аз ман умедамро. нагир аз боғи чашмонам гули чодарсафедамро. гули чодарсафеди ман ҷилои ахтарӣ дорад. дар ин дуньё ки якто аст, зи дуньё бартарӣ дорад. худоё, магир аз ман модарамро. ҳеҷ гоҳ дарди сарашро дидан намехоҳам, чунки дарди ӯ дарди виҷдону вуҷуди ман аст. асло ашки чашмонашонро дидан намехоҳам. модарҷон, ҳамеша бихандед, чун ханда ба шумо зебанда аст. ҳар гоҳе ки ханда мекунед, вуҷудамро хушбахтӣ фаро мегирад, чун шумо хушбахтии манед. аё модар, лабат дар ханда бошад, гули рӯят моҳи тобанда бошад. барои заҳмате бар мо кашидӣ, ба поят сар ниҳем арзанда бошад. модарҷони меҳрубонам, бобати тамоми азиятҳои бачагӣ аз шумо маъзарат мехоҳам. умедворам қалбат аз ман ҳеҷ гоҳ гиламанд нест. зеботарин ва поктарин қалбро дорӣ ё ман ҳанӯз натавонистам заррае аз ранҷҳое ки аз барои ман кашидаед ҷуброн кунам. дӯстдорат ҳастам то абад. зодрӯзат муборак, модарҷонам. муборак зодрӯзат, модари ҷон. набинад ғам вуҷудат, модари ҷон. танат бедард боду хотират шод, ки ман гӯям дурудат, модари ҷон.